Assalomu alaykum Bahama. Mina расидем до аэропорти Тоҷикистон. Омадан ягон проблема нест бародарон. Рафтаса баъди ки рафтам хабартон мекунам. Аэропорт Тоҷикистон даем. Ина бародарони азиз, аэропорт Тоҷикистон. Азиз ҳама каса саломат бошед. Ина мо Тоҷикистонда расидем бародарони азиз. Сумунайр до нигабон томоша сок саломат билетай Москва 3000 одамо 3500 гирифтам до нигабон томоша ина мекомай чӣ фоида $3000 $32,000 иҷод